18 январ дар бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шуд. дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нишондиҳандаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии мамлакат дар соли 2017 натиҷагирӣ ва вазифаҳои асосӣ барои соли 2018 муайян мегардад. дар кори маҷлис роҳбарият ва аъзои ҳукумати кишвар, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва воҳидҳои сохтории он, роҳбарони сохторҳо ва мақомоти марказии давлатӣ, идораҳои назди президент ва ҳукумат, корхонаи муассисаҳои ҷумҳуриявӣ, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони муассисаҳои олии таълимӣ, марказҳои татбиқи лоиҳаҳои инвеститсионӣ, бонкҳои давлатӣ ва саҳомӣ, рӯзномаву маҷаллаҳои расмӣ ва дигар шахсони масъул иштирок карданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кори маҷлисро оғоз бахшида таъкид намуданд, ки соли 2017 дар маҷмӯъ барои мардуми тоҷик соли бобарор ба ҳисоб рафта, бо ҷаҳду талошҳои меҳнаткашон бо натиҷаҳои назаррас ҷамъбаст гардид. дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоӣ дар соли 2017 ҳисоботи сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода шунида шуд. тавре таъкид гардид, бо вуҷуди таъсири манфии омилҳои берунии рушди босуботи иқтисодии мамлакат нигоҳ дошта шуда, иҷрои нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ ва иҷтимоӣ тибқи ҳадафҳои афзалиятнок таъмин гардид. қайд гардид, ки соли 2017 новобаста аз мураккабии вазъи геополитикии ҷаҳонӣ ва таъсири манфии омилҳои берунӣ ба вазъи иҷтимоию иқтисодии кишвар ҳамчун соли таърихӣ дар ҳаёти сиёсиву иқтисодии мамлакат боқӣ мемонад. зеро дар натиҷаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат таҳти роҳбарӣ ва сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори аввал дар замони соҳибистиқлолӣ дар давраи тирамоҳу зимистон маҳдудияти нерӯи барқ пурра бардошта шуд. омили мазкур ба фаъолияти мунтазами корхонаҳои истеҳсолӣ, инчунин бунёди корхонаҳои нави саноатӣ ва гузоштани қадамҳои устувор ба сӯи яке аз ҳадафҳои стратегии миллӣ, яъне аз кишвари аграрию саноатӣ ба кишвари индустриалию аграрӣ табдил додани мамлакат заминаи мусоид фароҳам меорад. сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳисоботи худ ёдовар шуд, ки соли 2017 рушди иқтисодиву иҷтимоии мамлакат бинобар иҷрои саривақтӣ ва сифатноки дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, инчунин таҳия ва татбиқи барнома ва нақшаю чорабиниҳои дахлдори ҳукумати мамлакат имкон дод, ки ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар ба 61,1 миллиард сомонӣ баробар гардида, суръати рушд 7,1%-ро ташкил диҳад. бар рушди иқтисодӣ як қатор нишондиҳандаҳо аз ҷумла афзоиши маҳсулоти саноатӣ 21,3%, кишоварзӣ 6,8%, маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ 4,1% ва гардиши савдои чакана 6,6% мусоидат намуд. дар натиҷаи тадбирҳои андешидаи ҳукумати мамлакат қисми умумии даромади буҷети давлатӣ 100,1% таъмин гардида, ба он 19,5 миллиард сомонӣ ворид гардид, ки нисбат ба нақша 13 миллион сомонӣ зиёд мебошад. дар давраи ҳисоботӣ нақшаи воридоти андозҳо аз ҷониби мақомоти андоз 102,6% ва хадамоти гумрук 98% таъмин карда шуд. бо мақсади самаранок ва оқилона истифода намудани захираву имкониятҳои мавҷуда ва дар ин замина таъсис додани ҷойҳои нави кории соли 2017 дар қаламрави кишвар 170 корхонаву коргоҳҳои нави саноатӣ бо наздик 3000 ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шуд. бунёд гардидани корхонаи металлургӣ бо иқтидори солонаи истеҳсоли 50,000 тонна металли сурб дар минтақаи саноатии Тоҷикистон ва Хитой ва пешбинӣ гардидани бунёди силсилаи корхонаҳои саноатӣ дар самти саноатикунонии мамлакат заминаи устувор мегузорад. аз таҳлилҳо бармеояд, ки дар қатори пешравиҳои соҳа камудиҳо низ ба мушоҳида мерасанд. қисми даромади буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа аз ҳисоби андози иҷтимоӣ 97% таъмин шуда ба буҷет 46 миллион сомонӣ ворид нагардид. соли 2017 танҳо 18% пахтаи дар дохили кишвар истеҳсол гардида коркар карда шуд. яке аз сабабҳои пурра коркар нагардидани нахи пахта аз фаъолият бозмондани корхонаҳои ресандагӣ ё бо иқтидори пурра фаъолият накардани онҳо мебошад, ки дар давраи ҳисоботӣ аз 16 корхонаи ресандагӣ 4 корхона умуман фаъолият накард. ҳамчунин сатҳи таъминоти хонандагон бо либосҳои мактабии истеҳсоли ватанӣ ҳамагӣ ба 12% баробар мебошад.
дар соҳа аз 54 корхонаи ба истеҳсоли либоси мактабӣ машғул буда 8 корхона фаъолият накарда 12 корхонаи дигар истеҳсоли либоси мактабиро коҳиш додааст. сарвари давлат ба сарвазири мамлакат, муовини якум ва муовинони сарвазир ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳои мавҷуда ва таҳлилу ҷанбаси воқеии соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ дар соли 2017 супоришҳои мушаххас доданд. дастурҳо ҳамчунин вобаста ба вазъи ҷомеаи ҷаҳонӣ ва таъсири омилҳои беруна ба иқтисодиёти кишвар, дарёфти сарчашмаҳои нави маблағгузорӣ, иҷрои саривақтӣ ва бечунучарои нишондиҳандаҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ, татбиқи самараноки лоиҳаҳои сармоягузорӣ, аз худкунии маблағҳо, истифодаи иқтидорҳои мавҷудаи иқтисодӣ, вусъат бахшидан ба рушди иқтисодиёту иҷтимоиёт, афзоиши истеҳсолу содироти молу маҳсулоти гуногун дода шуд. дар кори маҷлиси васеъи ҳукумати мамлакат ҳисоботи вазири молия Абдусалом Қурбониён, раиси кумитаи андоз Нусратулло Давлатзода ва сардори хадамоти гумрук Абдуфаттоҳ Ғоиб шунида шуд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон камбудиҳои вазири молияро оид ба иҷрои нокифояи қисми даромади буҷети давлатӣ, ба амал омадани қарзи маош дар баъзи шаҳру ноҳияҳои кишвар, аз ҷумла шаҳрҳои Ваҳдат, Турсунзода ва ноҳияи Шаҳри Нав, истифодаи ғайримақсадноки маблағҳои буҷетӣ, назорати ғайриқаноатбахши истифодаи маблағҳо, татбиқи нокифояи талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатӣ, саривақт пардохт нагардидани қарзҳо аз ҷониби субъектҳои қарзгир нишон доданд. вобаста ба иҷро нагардидани нақшаи 4 намуди андоз ва ба буҷети давлатӣ ворид нашудани 400 миллион сомонӣ, ба раиси кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастур дода шуд ки барои ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта ва таъмини нақшаи даромади буҷети давлатӣ тадбирҳои муҳиму мушаххас андешанд. сарвари давлат фаъолияти хадамоти гумрукро натиҷагирӣ карда аз иҷро нагардидани нақшаи даромади боҷи гумрукӣ ба амалҳои коррупсионӣ даст задани кормандони хадамоти гумрук, иҷрои ғайриқаноатбахши татбиқи кодекси гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон, назорати нокифояи фаъолияти гузаргоҳҳои сарҳадӣ, воридоти маҳсулоти гӯштии пастсифат, муҳлаташон гузашта ва ба саломатии инсон зараровар изҳори нигаронӣ намуданд. дар маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон раиси бонки миллӣ Ҷамшед Нурмуҳаммадзода ва раиси бонки давлатии амонатгузории Тоҷикистон Амонатбонк Рӯҳулло Ҳакимзода доир ба тадбирҳои беҳдошти низоми бонкӣ ва сиёсати самараноки пулию қарзӣ ҳисобот доданд. таъкид гардид ки давоми соли 2017 даромади софи бонки давлатии амонатгузории Тоҷикистон Амонатбонк ба 31.7 миллион сомонӣ расонда шуд, ки дар муқоиса ба соли 2016 11.3 маротиба зиёд аст. аз рӯи фаъолияти бонкӣ ба андозаи 47.1 миллион сомонӣ андозу пардохтҳои ҳатмӣ ба буҷет ворид карда шуд, ки нисбат ба соли 2016 9% зиёд мебошад. бақияи амонатҳои шахсони ҳуқуқӣ ва воқеӣ 2.9 миллиард сомониро ташкил намуд, ки нисбати соли 2016 29.5% афзоиш ёфтааст. бо натиҷагирӣ аз фаъолияти бонки миллӣ ва бонки давлатии амонатгузории Тоҷикистон Амонатбонк, президенти мамлакат ба роҳбарону масъулин супориш доданд ки дар вақтҳои муайян гардида ҷиҳати ислоҳи камбудиҳо, нигоҳ доштани қурби пули миллӣ, низоми истифодаи кортҳои пластикӣ, беҳдошти системаи пулию қарзии ҷумҳурӣ, аз байн бурдани мушкилоти як қатор бонкҳои саҳомии мамлакат, инчунин дигар масъалаву мушкилоти соҳа чораандешӣ намоянд. зимни баромади худ раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи анвори давлатӣ Қаҳорзода Файзиддин Саттор дар бораи татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ ва ҷалби бештари сармоя ба иқтисодиёти кишвар ҳисобот дод. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи анвори давлатӣ супориш доданд ки ҷиҳати татбиқи самараноки лоиҳаҳо, мусоидат барои амалӣ кардани дастгирии давлатии соҳибкорӣ, ҷалби ҳарчи бештари сармоя баҳри рушди бахшҳои муҳими хоҷагии халқ, аз ҷумла бахшҳои маориф, роҳу нақлиётӣ ва обрасонӣ, аз марҳилаи аввали таҳияи лоиҳаҳо ба интихоби кадрҳо, истифодаи самараноку саривақтии маблағҳои ҷудогардида аҳамияти махсус зоҳир намоянд. дар робита ба нишондиҳандаҳои пасти аз худкунии маблағҳои сармоягузорӣ сарвари давлат таваҷҷӯҳи роҳбарони татбиқи лоиҳаҳоро ба истифодаи мақсадноки маблағҳо ва сифати корҳо ҷалб карданд. сипас ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон директори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа Сафаралӣ Наҷмиддинов оид ба натиҷаҳои фаъолияти соҳа дар соли 2017 ҳисобот доданд. сарвари давлат барои аз байн бурдани мушкилот дар самти хизматрасонии соҳаи иҷтимоӣ ва иҷрои нақшаи суғуртавӣ ба роҳбарияти агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа супориш доданд. дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон директори генералии ҷамъияти саҳомии кушодаи нерӯгоҳи барқии обии Роғун Хайрулло Сафарзода оид ба рафти корҳои сохтмонӣ дар иншооти муҳими аср ҳисобот дод.
президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба роҳбарияти ширкат ба иҷрои босифати корҳои сохтмонӣ, истифодаи мақсадноки маблағҳои буҷетӣ ва дар муҳлатҳои муайяншуда ба истифода додани навбати аввали агрегати нерӯгоҳи барқии обии Роғон супоришҳои қатъӣ доданд. дар идомаи кори маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоботи прокурори генералӣ Юсуф Раҳмон оид ба вазъи пешгирии қонуншиканиҳо дар самти истифодаи маблағҳои буҷетӣ, қонуншиканиҳо дар самти тақсимоти замин ва дигар паҳлӯҳои фаъолияти соҳа шунида шуд. таъкид гардид ки дар мавриди қабули баъзе қарорҳо ва дигар санадҳои ҳуқуқӣ талаботи қонунгузории ҷорӣ риоя нагардида, бо ин асос 14 санади қабулнамудаи роҳбарони вазорату идораҳо бо эътирозҳои прокурорӣ бекор карда шуданд. дар робита ба қонуншиканиҳо дар самти истифодаи замин таъкид гардид ки роҳбари стансияи озмоиши машинаҳои зертобаи вазорати кишоварзӣ Раҳимов аз беэътиноии роҳбарият истифода бурда, давоми 4 соли охир 12,6 гектар заминҳои муассисаро воқеъ дар ҳудуди ноҳияи Рудакӣ ба маблағи $263,000 ба шаҳрвандон фурӯхтааст. дар самти истифодаи нерӯи барқ бошад, аз ҷониби мақомоти прокуратура маблағи 50 миллион сомонии қарзи истифодаи қувваи барқ барқарор карда шуд. вобаста ба татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Тоҷикистон аз ҷониби мақомот 563 қонуншиканӣ ошкор ва нисбати шахсони гунаҳгор парвандаҳои маъмурӣ оғоз карда шуда 363 нафарро ба ҷавобгарӣ интизомӣ кашиданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон супориш доданд ки бо иҷрои хизмати содиқонаву поквиҷдонона кормандони мақомоти прокуратура ҷиҳати саривақт пешгирӣ ва аз байн бурдани тамоми қонуншиканиҳо дар мамлакат чораҷӯӣ намоянд. дар идомаи кори ҷаласаи васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки имрӯз баргузор гардид, ҳисоботи роҳбарони вазорату кумита, ташкилоту идораҳо ва раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат вобаста ба фаъолият дар соли 2017 ва нақшаҳо барои соли 2018 шунида шуд. гузориш аз идомаи ҷаласаи васеъи ҳукумат. дар идомаи кори маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳисоботи вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ шунида шуд. таъкид гардид ки дар соли 2017 зиёда аз 22,000 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст ки ҷиноятҳои марбут ба амалҳои террористию экстремистӣ, куштор, роҳзанию ғоратгарӣ, нашъамандӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, истифодаи ғайриқонунии силоҳ ва ғайра мебошад. дар ин давра фаъолияти хизматчиёни мақомоти корҳои дохилӣ ва маҳву безараргардонии гурӯҳҳои ҷиноятпеша ва ҷинояткорони алоҳида ки хостори нооромсозии ҷомеаи Тоҷикистон буданд, нигаронида шуда, теъдоди зиёди ҷиноятҳои солҳои пеш содир гардида кушода шуданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо таҳлилу баррасии вазъи воқеии ҷинояту ҷинояткорӣ дар мамлакат ба роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ҷиҳати пурзур намудани назорати ҷинояту ҷинояткорӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ бо истифода аз воситаҳои муосири технологӣ, баланд бардоштани савияи касбии кормандони мақомот ва таҳкими робитаи онҳо бо аҳолӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. дар ҳисоботи директори агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон Султонзода Сулаймон Саид аз ҷумла таъкид гардид ки дар соли 2017 1980 ҷинояти коррупсионӣ, иқтисодии характери коррупсионӣ дошта ва ҷиноятҳои марбут ба андоз ошкор карда шуданд ки ҳаҷми зарар аз ҳисоби ин ҷиноятҳо 208 миллион сомониро ташкил медиҳад. ба ҳамин монанд зарарҳои молиявӣ ҳамчунин дар ҳисоботи раиси палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон Фаррух Ҳамрализода таъкид карда шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин робита аз ҳолатҳои содиршудаи ҷиноятҳои коррупсионӣ аз ҷониби худи кормандони соҳа изҳори нигаронӣ карда, роҳбарияти агентӣ ва палатаи ҳисобро ҷиҳати тақвияти мубориза бар зидди коррупсия, барқарор намудани маблағи зарарҳои молиявии ба давлат расонидашуда ва ба танзим даровардани тадбирҳои тафтишотӣ вазифадор намуданд. дар маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба самтҳои фаъолият дар соҳаи саноат, кишоварзӣ, маориф ва илм, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ роҳбарони вазоратҳои номбурда ҳисобот доданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати бунёди коргоҳҳои коркарди шир, рушди саноати дузандагӣ ва афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти воридот-ивазкунанда, пурзур намудани назорати фаъолияти истихроҷи ангишт, ташкили ҷойҳои нави корӣ, афзун намудани истеҳсоли картошка,
در همین شب و روز تقویت کارهای آبمانی زمین‌های کشت و باغ و تاکزار، تأمین شفافیت تقسیمات کوتاهای بین‌المللی برای تحصیل در خارجه، نوسازی، تعمیر و ترمیم و مجهزسازی تمام مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه عمومی کهنه و فرسوده شده در همه شهر و ناحیه‌ها دوام سال جاری، پیشگیری از پهنشوی بیماری‌های سیرایتی و خطرناک در بین اهالی و بهداشت خدمت‌رسانی طبی و اعضای حکومت، رئیسان ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌های مملکت دستور و سفارش‌های قطعی دادند. رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی ضمن گزارش خود از نتیجه‌های فعالیت شهرداری در سال حساباتی 2017 تذکر دادند که محض با دستور هدایت‌ها و دستگیری و تشبس‌های سازنده پیشوای معظم ملت، پایتخت به دستاوردهای نظررس و امیدبخش نائل گردید. تنها در سال 2017 در شهر دوشنبه 21,000 جایهای نوی کاری فراهم گردیده، جهت تأسیس با 31,000 جای نوی کاری برای ساکنان پایتخت در سال جاری نقشه‌گیری شده است. با مقصد صرفه نیروی برق 1600 خانه و انشاءات به سیستم گرمیدهی پیوست گردیدند. سال 2018 بنیاد 15 مؤسسه زمانوی تعلیمی با تکمیل بیش از 12,000 جای نشست عملی کرده می شود. در مدت کوتاه 70 میدانچه ورزشی با صفت بلند بنیاد گردیده. امسال باشد 12 باغ و گلگشت معاصر و 92 میدانچه ورزشی دیگر با معاصرترین واسطه‌های مشق و تمرین و گذراندن چاره‌بینی‌های ورزشی با ثبات جریان دارد. در پایتخت سال سپری شده 66 کیلومتر راه‌ها بنیاد و تجدید و نوسازی شدند که در مقایسه با سال 2016 44 کیلومتر زیاد است. جهت بلند برداشتن سطح خدمت‌رسانی اهالی و مهمانان پایتخت، خریداری با سطح نقلیات مسافرکشانی جوابگوی استانداردهای معاصر به نقشه گرفته شده است که الکی 13 عدد آن وارد گردیده روزهای نزدیک به خط سیرها وارد می شوند. اظهار داشت رئیس شهر دوشنبه رستم امامعلی. با مقصد دستگیری و هوسمندی جوانان 200 استیپندیای رئیس شهر برای دانشجویان و مکتب بچگان فعال پایتخت عمل میکند. رابطه با اهالی توسط تلفن باوری، سامانه الکترونی و شبکه‌های اجتماعی موفقانه جریان داشته برای جلب جوانان لیاقتمند و دارای جهانبینی سازنده تشکیل آزمون شفاف قبول و ساختارهای مربوطه شهر نتیجه‌های خوب می‌دهد. سپس رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان شادیخان جمشید، اجرا کننده وظیفه رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده، رئیس ولایت ختلان دولتشاه گل محمدزاده، رئیسان شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری از پیشرفت و نارسایی‌های موجوده منطقه‌ها در سال 2017 و نیت و نقشه‌های سازنده در سال 2018 حسابات دادند. اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به رئیس شهر دوشنبه، رئیسان ولایت مختار کوهستان بدخشان، سوخت، ختلان، شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری دستور دادند که در مهلت‌های کوتاه‌ترین جهت تأسیس کارخانه‌های خرد و بزرگ کارکرد و استحصال محصولات شیری، مکران، آب‌های نوشاکی، گیاه‌های شفابخش، استحصال داروهای خوش‌صفت و در همین زمینه تأمین اهالی با محصولات خوش‌صفت و ارزان خودی تدبیرهای تأخیرناپذیر اندیشند. همزمان مسئولین تا آخر سال جهت تأمین پوره نورسان جمهوری با لباس‌های مکتبی با نظر داشت تشکیل سیخ‌های نوی دوزندگی و تعمیر و تجدید مکتب‌های تعمیر طلب تمام مناطق کشور سفارش‌های مشخص گرفتند. در آخر کار جلسه وسیع حکومت جمهوری تاجیکستان، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با نتیجه گیری از فعالیت تمام ساحه‌های خواجگی خلق مملکت به اعضای حکومت، دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، رهبران وزارت و اداره‌ها، ولایت، شهر و ناحیه‌ها و تشکیلات و مؤسسه‌های جمهوریوی برای رفع کمبودی‌های موجوده، اجرای نشاندهنده‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، تهیه نقشه چاره‌بینی‌های تامین کننده پیشرفت و ترقیات تمام ساحه‌های مهم جمهوری دستور و سفارش‌های مشخص داده در حضور اشتراکچیان جلسه سخنرانی نمودند. در سخنرانی خود سرور دولت محترم امامعلی رحمان اظهار باوری نمودند که
در سال 2018 دولت و ملت تاجیک در نتیجه محنت صداقتمندانه مردم و یکدلی و همبستگی جامعه بر رشد و پیشرفت باز هم بیشتر و خوبتر اقتصادی و اجتماعی نائل می‌گردند